дар барномаи имрӯзаи як анъана тасмим гирифтем атрофи бозиҳои бачагона сухан гӯем, чунки бозиҳои анъанавии бачагона бахши алоҳидаи фарҳанги ғайримоддии мардуми тоҷик аст. бояд ёдовар шуд, ки дар тӯли садсолаҳо бархе аз бозиҳо ҳамқадами фарзандони халқи тоҷик, хусусан наварасону ҷавонон буданд. ба андешаи мутахассисон, бозиҳои суннатии тоҷикон аз ҷиҳати серҳаракат буданашон як воситаи хуби тарбияи ҷавонону наврасон дар роҳияи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш шуда метавонад. аз ҷиҳати дигар, дар обу тоб ёфтану мустаҳкам шудани тану ҷисм бисёр ҳам муфид мебошанд. насли навин ҳатман кӯшиш мекарданд ки ҳаёти минбаъдаи хешро дар доираи муҳити синнусолӣ офарида бошанд ва аз ҷониби як қатор шояд калонсолон бошад, шояд волидайн гӯем, барои тарбияи насли наврас ҳамеша вобаста ба муҳит, вобаста ба синнусол, вобаста ба мавқеъ андешида мешуд навъҳои гуногуни бозӣ, ки ҳаёти кӯдак аз бозӣ шурӯъ мешавад. ба ҳамин хотир вобаста ба синни сол барои онҳо бозиҳо андешида шуда буданд, ки таърихи бениҳоят қадима доранд ва бояд бигӯем, ки асоси бозиҳо хусусияти афсонавӣ доранд. яъне аз он ҳаёте, ки онҳо дар тахайюли худ меофариданд калонсолон ва кӯшиш мекарданд, ки барои ҳаёти солими фарзандони худро сохтан, барои онҳо бозиҳо андешанд, ҳар навъ машғулиятҳое андешанд, ки кӯдакон ба воситаи ана ҳамун нашъунамо ёбанд, инкишоф ёбанд, ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати рӯҳонӣ. бештар ба ин бозиҳои анъанавии суннатии мо рӯ оранду тарбияи насли наврасро дурусттар барои ояндаи миллат ба роҳ монанд, чунки ҳар як бозӣ дар навбати худ барои тарбия, савияи дониш, одоб, хулқ, рафтори наврас бевосита робитаи зич дорад, ки ҳар як он амале, ки ҳангоми бозиҳои варзишии кӯдакона аз ҷониби онҳо иҷро карда мешавад, як хусусияти хоси миллии худро дар худ таҷассум менамояд, ки барои ояндагон мо бо сари баланд гуфта метавонем, ки ин бозӣ, ин мисол намуди шакли бозие, ки мисол имрӯзҳо дар миёни бибиҳои мо, гузаштагони мо буд ва оянда мо низ онро давом дода метавонем. албатта баъзе бозиҳо агар аҳамият дода бошед, аз як ҷониб танҳо ба хотири инкишоф додани нерӯи ақлонӣ ва зеҳни кӯдак ба вуҷуд омадаанд. аммо дар бархе аз бозиҳои дигар агар аҳамият дода бошед, ҳатман дар он ҷо дигар аҳамият, яъне кӯдакро аз нуқтаи назари ҷисмонӣ обутоб меёбад. яъне бозиҳо чусту чолокӣ, паридан, ҷаҳидан, зуд ёфтан, яъне инҳо аз ҷониби нуқтаи назари ҷисмонӣ яъне омӯхта шудаанд ва барои мардум пешниҳод карда шуданд. хуб аслан бозиҳои зеҳнӣ дар дохили хонаводагӣ бисёр баргузор мегардад, яъне ки дар кӯҳистон, ки бештар барф мезад, вақтҳо тӯлонӣ буданд, дар дохили хонаҳо байни кӯдакон бозиҳо сурат мегирифт, ки онҳо яъне чун муҳити давидан, паридан дар он ҷо камтар буд, онҳо кӯшиш мекарданд, ки нерӯи ақлонии худро истифода баранд. яъне агар аҳамият дода бошед, мегӯянд, ки бозии булбулон кист дар фарҳанги мардум роиҷ аст, ё ки кӣ меёбад, кӣ медонад, яъне вобаста ба хонаҳои ҳамсоя онҳо гуногун муаммоҳоро ба миён мегузоштанд ва кӯдакон фикр карда минбаъд ҷавоби онро бояд меёфтанд. Boa,
аммо мутаассифона имрӯз ҷавонону наврасон аз машғул шудан ба бозидани бозиҳои суннатӣ то андозае дур шуданд. имрӯз бо майлу хоҳиши зиёд ба бозиҳои технологияи муосир аз қабили бозиҳои телефони мобилӣ, компютер ва планшет таваҷҷӯҳи зиёд доранд. гарчанде ки қариб ҳамарӯза оид ба таъсири манфии телефонҳои мобилӣ ва оқибатҳои зараровари бозиҳои компютерӣ бар рӯҳу равони наврасону ҷавонон тавассути тамоми шабакаҳои телевизиониву радиоии кишвар барномаҳову суҳбатҳои махсус таҳия мегарданд. ҳоло ҳам теъдоди хоҳишмандони марказҳои бозии компютерӣ аз ҳисоби ҷавонону наврасон кам нашудааст. тибқи гуфтаҳои равоншиносон пайваста машғул шудани наврасону ҷавонон ба бозиҳои гуногуни компютерӣ ба равони онҳо бетаъсир намемонад. мутаассифона бояд бигӯем ки дар айни замон чунин бозиҳо камтар ба назар мерасанд. яъне дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ агарчанде ки имрӯз навъҳои гуногуни бозиҳо то ҷое боқӣ монда бошанд, мутаассифона дар марказҳои ноҳияҳо, дар марказҳои шаҳрҳоиҳо, дар пойтахт аллакай бозиҳо то як андоза ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтанд ки фикр мекунам ин албатта зарари бениҳоят зиёд дорад. имрӯз кӯдакон таваҷҷӯҳ доранд ба бозиҳои интернетӣ, ба бозиҳое ки ба телефонҳои мобилӣ сурат мегирад ё ба бозиҳое ки аллакай ба технологияи навин сару кор дорад, ба онҳо таваҷҷӯҳ бештар доранд ва бояд бигӯем ки ҳам ба нуқтаи ақлии онҳо, ҳам аз нуқтаи назари тиббӣ ба хусусияти равонии онҳо албатта зарари бениҳоят зиёд дорад. дар замони имрӯза мо мушоҳида мекунем ки наврасон ба бозидани бозиҳои суннатӣ ниёз доранд. фақат онҳоро бо роҳу воситаҳои гуногун ҷалб кардан зарур аст. имрӯз аз ҷониби энциклопедияи миллии мо як нусхаи калон махсус бо номи бозиҳои бачагона, яъне донишномаи фарҳанги мардум ҷилди махсус бо номи бозиҳои бачагона аллакай таҳия гардида истодааст ки фикр мекунем то охири ҳамин сол рӯи нашр меояд, ки дар он беш аз 100 чанд бозии махсус кӯдаконае ки дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон роиҷ аст шарҳу тавзеҳ ёфтанд. ва аз ҷониби муҳаққиқони пажӯҳии илми тадқиқоти фарҳангам дар якчанд силсила китобе ки оид ба фарҳанги ғайримоддии халқи тоҷик бахшида шуда буд, вобаста ба шаҳру ноҳияҳо, навъҳои гуногуни бозӣ онҷо шарҳу тавзеҳ ёфтанд. аз ҷумла барои эҳёи бозиҳои суннатӣ моро мебояд дар ҷашну маросимҳои қадимии ниёгонамон ки имрӯз бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат аз нав эҳё гаштанд ба мисли наврӯз, сада, меҳргон ва тиргон онҳоро дар байни омма алалхусус наврасон ташкил намоем. солҳои пештар дида мешуд ки ана ҳамин бозии санҷилбозӣ бозӣ мекардан, байни якдигар мисол аввал якум маротиба якдонагӣ санг мегирифтанд, дуюм маротиба вақте ки якдонагӣ санг гирифтану наафтондан, дуюм маротиба дудонагӣ, сеюм маротиба ҳар сеи ҳамин сангро, чорум маротиба ҳар чори сангро бояд якҷоя дар як партов ҳамин сангро гиранд, ҳам ҳамон санги болои партов меомадагӣ. боз баъд аз ин мисол доштанд ки капача, яъне ки ҳар як сангро яктагӣ бояд таги капа вай мурғак мегуфтанд, ё ин ки чи панҷа мемонданд, панҷа бояд ҳар як панҷаеда яктагӣ равон кунем. Дар охир барои агар 2-3 маротиба мисол ҳамон кас байни хочон бо лаҳҷаи маъмулӣ мисол сухтӣ мегӯянд, яъне ки мағлуб шудан, боз асар на боз аз ҳамон 1-2 бо оғоз менамоянд. Ин бозиро бозии санҷилбозӣ мегӯянд бештар. тайёр кардани ҳамон кӯдакон барои луқмаи худро, яъне ки соҳиб шудан, ин фикри ман аст, луқмаи худро гирифта метавонанд ё ин ки қобилияти ҳаминро доранд. ин аст манфиати дигари ҳамин бозиҳо, на ин ки бозӣ, умуман ҳамин бозиҳо зеҳни кӯдакро пеш аз ҳама
барои оянда ба як кор ба як кас мушоҳида менамоем ки аз рӯи ҳамин мо метавонем ки мушоҳида намоем ки аз рӯи ҳамин бозиҳо дар оянда ҳамин кӯдак қобилияти кадом касбро дорад. масалан бозии харгӯшакҷон ё харгӯшакбозӣ рафтору гуфтор ва муомилаи байни ҳайвонотро бо ҳамдигар ифода мекунад. тавассути машғул шудани ин бозӣ дар вуҷуди наврасон нисбати ҳайвоноти хонагӣ ва умуман ҳайвоноти дигар ғамхориву раҳмдилӣ ва нишонаҳои дигари накӯкориву накӯпиндорӣ бедор мешавад. бачаҳо даст ба дасти ҳам гирифта давра меистанд ва як нафар бозингарро аз миёни худ барои нақши харгӯшакро бозидан интихоб менамоянд ки ӯ дар бозӣ нақши харгӯшаки беморро бозӣ мекунад. масалан вақте ки кӯдакон дар синни соли хурдӣ ҳастанд, чун пештар дар фарҳанги мардуми тоҷик боғчаи бачагона вуҷуд надошт, модарон, модаркалонҳо ё падар ё бобо ҳатман ба кӯдакон афсона нақл мекарданд. хуб дар афсона ҳам қувваҳои некӣ, қувваҳои бадӣ албатта инъикос мекарданд ва кӯдакон аллакай аз синни соли хурдӣ медонанд ки кадом нави ҳайвон барои муҳаббат меарзад, кадом нави ҳайвон ваҳшӣ аст, кадом нави ҳайвон аллакай хонагӣ аст ки ба ӯ масалан унс гирифтан мумкин аст. аз ҳамун кӯдакӣ дар афсонаҳо тасаввур карда метавонанд. масалан кӯдак аз куҷо медонад ки харгӯш метавонад ки ҳам хонагӣ бошад, ҳам ҳайвони кӯҳӣ. ба ҳамин хотир онҳо аллакай аз нақлу афсонаҳои бобоиашон медонанд. ва аз як ҷониби дигар баъзе паррандаҳо масалан ба доми даррандаҳо меафтанд ё аз ҷониби дигар аз ҷониби махсус шикорчиён шикор карда мешаванд ва калонсолон дар афсонаҳо кӯшиш мекарданд ки анамон мотивҳое ки барои меҳру муҳаббат ба табиат ба ҳайвон гуфта мешавад нақл карда шаванд ва дар доираи онҳо бозиҳо ташкил мекарданд. яке аз чунин нави бозиҳое ки гуфтем бештар дар арафаи фасли баҳор, чун харгӯш барои луқмаи худ аст лонааш мебарояд ва омадомади фасли баҳор аст, чун дар кӯҳистон бозии харгӯшак маъмул буд. аввалан дар дохили хонаҳо байни кӯдакони хурди хона сурат мегирифт ва баъдан имрӯз дар шакли афсонаҳо чуноне ки мебинем дар боғчаи бачагон сурат мегирад. тасвири чунин бозиҳо водор месозад ки инсонҳо ҳам байни ҳамдигар ва бо табиату олами атрофи худ муомилаи худ дошта бошанд. иҷро намудани ин қабил бозиҳо кӯдакону наврасонро аз овони хурдсолиашон ба тифоқӣ, дӯстию рафоқат ва ҳамбастагӣ ҳидоят менамоянд. боз бозиҳое ки ҳаст нишон мегиранд аз ин тарафи қура ба он тарафи қура, мисол ё ки санг мепартоянд ё ин ки махсус чӯбчаҳо тайёр мекунанд мепартоянд. ин як нишон гирифтани онро низ метавонем бигем ки ин кӯдак дар оянда метавонад ки нишонзани хуб, нишонгири хуб шавад. дар маҷмӯъ агар гӯем бозиҳо дар ду шакл сурат мегиранд, бозиҳои бачагона ва бозиҳои духтарона, яъне бозие ки махсус барои писарбачаҳо омӯхта шудааст ё ки ба вуҷуд оварда шудааст ва бозиҳое ки барои синни сол танҳо барои духтаракон роиҷ аст. масалан агар ба бозиҳои анъанаи наврӯзӣ аҳамият дода бошем, дар бозии чиликдангал ё ки қарилик мегӯянд дар баъзе ҷо танҳо писарбачаҳо бозӣ мекунанд. ба фарҳанги мо ворид шудааст бозии бампарак миёни ҷавондухтарон мебошад. бевосита дар ин бозӣ метавонанд 3 нафар ё ин ки зиёдтар иштирок намоянд. метавонад ки як нафар бо ҳамон банд мисол ҳар як амале ки як по ду по ё ин ки зигзаг мегӯянд байни худ ҳаракатҳо мекунанд. шиштонакӣ ки мегӯянд ки анак навбати бозии қурбоқа шудан омад, мисол ба тарафи боз баръакс ба тарафи қафо бозӣ мекунанд. ин бозии бампарак бештар маъмул аст. имрӯзҳо ҳам низ дида мешавад ки аз ҷониби духтаракон бевосита иҷро мегардад. ҳангоми фасли баҳор дар ҳамин ҷашнҳое ки ҷашни наврӯзӣ бахусус бештар ин бозиҳоро мо мушоҳида менамоем. ин бозиро на ин ки як нафар ду-се нафар ҳам низ метавонанд истифода баранд аз ду тараф. мисол ду кас бандро тоб медиҳану як нафари дига аз пеш аз шурӯъ 1, 2, 3 гуфта ба бозӣ ҳамроҳ шуда бозӣ менамоянд.
бозии бампарак дар бозиҳои варзишӣ низ дида мешавад, ки барои обу тоби бадан, барои бақувват кардани мисол мушакҳои худ, барои саломатӣ низ бештар дар бозиҳои варзишӣ ба мушоҳида мерасад. аммо бозие ки бо қол вобаста аст, бо сангҳо вобаста аст, ин ё санчилбозӣ ё лухтакбозӣ ё дигар бозиҳо махсус барои духтаракон офарида шудааст. аммо дар маҷмӯъ боз ҳастанд бозие ки омехта аст, яъне дар он бозиҳо иштирок умумӣ аст. чунин бозиҳо аслан дар бохшаҳои бачагона сурат мегиранд, дар мактабҳои синфҳои поёнӣ сурат мегиранд, ки онҳо масалан бозии сафедор аст дар бисёри ҷо, ки онҳо ба ду гурӯҳ ҷудо шуда, яъне ҷинсият аллакай дар ин ҷо рол бозӣ намекунад. писарбачаҳо ва духтарон якҷоя омехта бозӣ мекунанд. ва дар асоси мазмуну муҳтавои бозиҳо ҳамеша тарбияи кӯдакон ҷой дорад. масалан агар мо ба бозиҳои фасли баҳор ки махсус дар арафаи ҷашни наврӯз сурат мегиранд аҳамият дода бошем, чун баҳор вақти шугуфоӣ, вақти бедории табиат аст, ҳатман барои кӯдакон бозиҳое сурат мегирад, ки ба давидан, паридан, ҷаҳидан, чусту чолокӣ дар он ҷо офарида шудааст ва кӯдакон дар доираи ана ҳамин гуна машғулиятҳо андармон мешаванд. лалакпаронӣ яке аз бозиҳои давраи наврӯзӣ буда дар айёми баҳору фарорасии ҷашни наврӯз аз ҷониби писарбачаҳо иҷро карда мешуд. ин бозиро дар минтақаҳои ҷумҳурӣ имрӯз ҳам бо номҳои гуногун ном мебаранд. лалакпаронӣ чи аст? онҳо чун дар фасли баҳор гуфтем, ки ин бозӣ аслан хоси фасли баҳор аст ва дар тақлид ба аввалин паррандае ки мужда аз баҳор меорад, мужда аз наврӯз меорад, дар ҳамин яъне бо тақлид бо ҳамин парранда сохта мешавад. ин чӣ гуна бозӣ аст? яъне чуноне гуфтем, вақте ки фасли баҳор мешавад, турна ё ки лаклак парвоз карда аз минтақаҳои гарм ба минтақаҳои мо кӯчида меояд ва вақте ки онҳо паридани турнаро мушоҳида мекунанд, фикр мекунанд ки аллакай шамол мевазад, боди махсус дар ин ҷо аллакай ба мушоҳида мерасад. ба ҳамин хотир онҳо аз баъзеҳо аз кинёка, баъзеҳо аз матоъҳои тунуктар ҳатман дар шакли анамун паррандае ки лаклак ном дорад, ба ҳамон монанд лаклак месозанд. абдусаттор махсумов дар шаҳри истарафшан талаботи кӯдакону наврасон ҳатто калонсолонро бо борбаракҳо ва лалакҳои сохтаи худ хушҳол мекунад. дар қаламрави вилояти Суғ махсусан ин бозиро аз охири моҳи феврал шурӯъ менамоянд. ғайр аз борбарак, лахлак, баъд ланка, чилакулов, ошуқбозиҳо ҳаст. бениҳоят ман ҳамин вақте ки баҳор омад, дар қалъаи муғи мо ҳама ҳар соли озмун мешавад. мо қатъи ҳамин бачаҳо аз ин бисёриш хатм карда ҳозир донишгоҳ ба таҳсил кардӣ шудааст. ҳамоно ки ҳамин чиза таи 30 соли собиқаи корим мо ина аз вай калегомо не. ин чиз аз кун аз давраҳои қадим омадаги ин чиза. парронда яъне аз осоиштагӣ вая ҷумҳурии тоҷикистон тамоми ҷоба бисёр Ӯзбекистон, Туркманистон обиам аст. ин як рамзи баҳорро нишон медиҳад. дигар фасл ба ина умуман ҳеҷ ки вай намекунад. фақат баҳор омад ҳамин чиз ҳаст. лаклакбозию, ошуқбозию, баъд камара, арғамчинкашӣ, ин ҳама бозиҳои наврӯзӣ баҳорӣ. ба қавли таърихнигорон лалакпаронӣ низ аз давраҳои қадим хоси ҳамин минтақа буд. он вақт низ устоҳои махсус вуҷуд доштанд ки барои бачаҳо лайлак месохтанд. лайлак ё худ борбаракҳоро худи бачаҳо ҳам бо нигоҳи кӯдаконаи худ месохтанду хушҳолӣ мекарданд. он вақт дар борбаракҳо зангула ё чароғ низ насб мекарданд, ки ин ҳам рамзи мужда расонидан аз наврӯзу баҳор медод. албатта лаклакбозӣ аз ҷониби ду нафар сурат мегирад. яке лаклакро медорад, дигар бандро онҳо то масофаи 50 то ҳатто 100 метр дар баъзе ҷо камтар аз ин ки вобаста ба равиши вазиши бод аст. албатта каме медаванд, вақте ӯ каме парвоз кард, албатта онро сар медиҳанд ва ба минтақаи баланд мебарояд ва ҳатто то соатҳо дар осмон, чун шамол авлонҷ медиҳад ва дар банд аз ин тараф баста шудаги аст, албатта авлонҷ мехӯрад ва бисёр зебо аст. тарзи ришта мегӯянд сеторак мегӯянд, аз се ҷош агар ҳамчун як хел гирифт шамола дошта меистад. дар ҳолате агар як тарафаш кам шавад, вай замин меафтад. бинобар ҳамин шамоле ки ҳамин вай ба омадост ки се тараф қувваташ бошад ки буромадан мегирад. як ҷош ки кам шуд,
این چاخلک زده به 70 نبه پر است. میان مردم این منطقه هر سال حتی آزمون باربرکسازی و لالکپرانی برپا می‌گردد که در این میان آفریده‌های استا عبدالستار مقسوموف در حجم و زیبایی همیشه قابل قبول دانسته می‌شوند. هر سال او حجم باربرک‌هایش را 1 متر زیاد می‌کند. شما اگر سخت کنجه با کم اگر کشد اگر یگان دو کس اداره کرد نمیتواند اینا 2-3 نفر یک جا بسته یگان دروازه استادیوم ورزشگاه بسته بعد ماندگیش سر میدادیم. اینجا بازی ما درباره یک رمز 30 سالگی جمهوری تاجیکستان ما تصویر کردیم کارسودیم. اینش 700 سالگی کمالی خوجندی پایاناش نقش و نگار ملی قطعی ما همینا به اتمام میرسانیم. در بازی‌هایی که در کوهستان صورت میگیرد چون گفتیم وابسته به موسم‌ها دایر میگردد. اکثر بازی‌ها در فصل بهار، یعنی بازی‌ها هستند که در تابستان تنها صورت میگیرند که وابسته به اشیایی که در بازی استفاده میشود. بازی هستند که در موسم تیرما مثلا اگر چهارمغز بازی یا در منطقه سوق اکثرا در شهر استرافشانی بوستون چموق بازی میگویند که چهارمغز بازی است. مخصوص در موسم پختن میوه ها در فصل تیرما دایر میگردد. باز بازی هستند که مخصوص در داخل خانه ها در فصل زمستان صورت میگیرد. بعد بازی ها هم خصوصیت سن سالی دارند. یعنی بازی ها در سن سالی خردی کودکی، در سن سالی میانه کودکی و بعدا در سن سالی مکتبی یا بعدتر سن سالی نورسی. امروز در میان جوانان هم بازی‌های مخصوص موجود است. مثلا بازی اسب‌دوانی، بازی گوشتنگیری. گرچه آنها خصوصیت مسابقه‌ای داشته باشند هم در معرض بازی‌ها البته پیش از همه تربیت در روحیه وطن دوستی، چالاکی، جسوری صورت می‌گیرد. خلاصه بازی‌های سنتی همچون بخش فرهنگ خلق تاجیک بوده افاده‌گری تمدن بوی و رنگین به حساب می‌روند. هر یک بازی سنتی که پر از حرکت و شادی و سرور است برای بهتر گردانیدن حالت روحی و روانی و جسمانی کودکان و نورسان زمینه خوبی را فراهم می‌آورد.